соҳаи пахтапарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади хоҷагии халқ ба шумор меравад. бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ таи солҳои охир дар хоҷагиҳои пахтапарварӣ кишти пунбадона зиёд карда шуд. деҳқонони Турсунзода низ нисбати соли гузашта 100 гектар майдони пахтаро зиёд карданд. хоҷагии кишоварзӣ ба номи Кенҷа Назирови шаҳри Турсунзода дорои 250 гектар замини обӣ мебошад. имсол барзгарони ин хоҷагӣ дар майдони 160 гектар пахтаи навъи дӯстӣ киш карданд. то имрӯз майдонҳо 3 маротиба обёрӣ шуда бар зидди ҳашаротҳои зараррасон, 2 маротиба зархимикатҳо пошида шудааст. ҳамчунин корҳои агротехникиву ғизодиҳӣ сари вақт роҳандозӣ шудааст ки ниҳолон самараи хубро ба бор оварданд, гуфт ҳини суҳбат раиси хоҷагии мазкур Файзулло Аҳмадов. хоҷаги мо хоҷаги Кенҷа Назир имсол 160 гектар пунбадона киш кардаги мо. Ман ҳозир 4 бор культиватсия кардем, 3 бор дору додем, 3 бор чобук кардем. Ман нашнамоша дистодед. Як бор лицевой падкор мега абаргаш мо озуқа додем. Пеш аз дору додан, як мо лицевой падкор мега абаргаш мо озуқа додем. Ман дидеся нашнамош хеле хуб аст, ман ҳашарот нест. Ман дидеся қариб 10-15% пахта уҷо шукуфтагӣ. Мана ҳозир ҳосилое ки ман ҳозир истодааст гул карсодааст, ин мана мол мо 20 рӯз вақт аст, моҳи август ба. Моҳи август ин пурро бо ҳосил мешинад. Ман ҳосиле ки ҳозир дорем мо 20-25 сентябр мо боз тайёр ҳосил аст. Бо 20 рӯз мо бо мана моҳи август ба насиб боша мана сентябр, октябр мана худо насиб кара бошад, ҳосил тайёр мешад, 25-30 сентябр ҳосил мешад. Худо ба шукр мана ҳозир нашнамои пахта диди ман дуюм сем бургаде ки ҳозир ма шумо дида истодед, нашнамош хеле хуб аст. Ана худо агар ҳам тирамо нағз биёд агар 25-30 мо нахд ҳозир ҳосил аст. Не масъалаи об бисёр хуб аст. Масъалаи об имсол ягон танқисӣ нашудааст. Мана ҳамин сол баҳор қоқӣ омад, ман пунбадона 2 бор об монда буровардем. Мана ҳозир дида истед мо ҳозир мо дуюм ова гирифта қариб шудем. Ягон хел масъалаи об танқисӣ нашудааст. мақомоти шаҳри Турсунзода масъалаи об бисёр сахт истодааст. Ана ягон хел мо хоҷагидора азоб накасодем, дастгирӣ сахт кардем. Барои ҳамин дида истед ки агар мо об мо танқисӣ мешуд, шона мепартов, гул мепартов, кӯрак ин хел ман то 50-60 кӯрака ҳаст. Агар об танқисӣ мешуд, мо ин хел ҳосил намешуд. Ман бо ҳозир мана моҳи октябр, сентябр бо тайёр ҳосил истодааст мо ба. Беғарзе ки мана 20 кӯрак. Мо акн пурра шукуфонда ҳамин ҳаракат кардем ки ҳамин 70-80% шукуфат баъд насибоза сар мекунем мечинем. 30 гектар киш такрор гузарондем, ҷугори макка, ана мош курдем, ҳозир нашунамо хеле хуб аст. Мана оба гирифтем, мана бисёр нақш шудага ҳозир. дар ҳоли ҳозир як ниҳоли пахта 15-20 то кӯрак ва 5-6 то пахтаҳои шукуфта дорад. дар майдонҳои хоҷагии Кенҷа Назирови шаҳри Турсунзода 300 нафар саҳмдорон заҳмат мекашанд ва барои бобаракат гардидани хирмани имсола ва иҷрои дурнамои нақшаҳо ҳиссагузорӣ менамоянд. бригадири бригадаи рақами 5 хоҷагии Кенҷа Назирови шаҳри Турсунзода Рисолат Шоқулова дар ин бора чунин ибрози андеша намуд. имсол мо аз майдонҳо 28 сентинери ҳосили пахта ҷамъоварӣ менамоем. 3 маротиба атрофи ниҳолҳоро нарм карда ғизо додем. дар вақташ мо меҳнаткашон майдонҳоро обёрӣ карда корҳои агротехникиро ба анҷом мерасонем. дар вақташ маош мегирем. ҳеҷ камбудӣ надорем. Olyapmiz. Kolxozchilarimiz ishlashyapti. Xudo xohlasa nasib yaxshi bo'ladi. 30 sentinerdan paxta bermoqchimiz. обёрии саривақтии майдонҳои пахта боиси фаровонҳосилӣ хоҳад шуд, мегӯянд деҳқонони пахтакор. Али Маҳмад Негматов солҳои тӯлонӣ аст ки ҳамчун обчӣ дар саҳро меҳнатҳои софдилона менамояд ва тарзи обёрии майдонҳоро тибқи қоидаҳои агротехникӣ роҳандозӣ месозад. Чили дар урфият мегӯянд об ин хуни пахта аст. Ин хеле ҳам гапи дуруст аст, чунки мана мо 3 маротиба пахтаро озуқа додем майдони 20 гектара. ҳозир мана оби сеюма монда истодаем. Муҳтарам раис муҳтарам Файзулло Ахмедов бо роҳбарии мана ходимони идора хай оба оварда расонда истоданд. мо вақт шуда об монда истодаем. ҳозир ҳар як ниҳоли пахтаи мо зиёда 3-4 кӯрак шукуфта аст. бо 18-20 айваз зиёдтар ҳам бо кӯрак дорад, гули шона даштааст. хулоса ки ҳай меҳнат карда истодаем. мана ҳосиламон хуб аст. худо хоҳад иншоаллоҳ 28-30 сентинери ҳосил мегирем. ба ғайр аз пахтапарварӣ боз дар майдонҳои холигаштаи пиёзу ғалладонагиҳо кишти такрорӣ аз қабли ҷовори маккаи дон, мош ва шолӣ киш карда шудааст. деҳқонони хоҷагии Кенҷа Назирови шаҳри Турсунзода ҳар ваҷаб заминро оқилона ва мувофиқи мақсад истифода менамоянд ва барои ғановат бахшидани бозорҳои дохила бо маҳсулоти худӣ саҳми арзанда мегузоранд. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.